салом алейкум дӯстон азиз, салом алейкум бардорӣ. Ман ҳастам бо шумо доктор Беҳрӯз, ҳамеша тансиҳат хонавод бошед. Шумо қарор доред дар канали Ибн-Сино. Дӯстон азиз, медонем каналда партсия мекунем, лайк мезонем, чунки дигарон бинанд. Барои шумо як хидмат дорем. Ин видео барои одамоне ки кал ҳастанд, барои одамоне ки масалан мӯи саршон кам аст, барои ҳавая. Умуман касе ки масалан мӯи сар надорад метавонад ки биро тамошо кунад, марҳамат барои он касоне. Дӯстон азиз, ҳамавақт шумо савол медоред ки ака доктор дар ҷои шумо специалист ҳаст барои масалан дигар давлатҳои хориҷа нарем барои мӯи сар часпондан. Мисол, бале ҳаст дӯстон азиз. Шумо метавонед ба мо занг бизанед ба номере ки дар поёни написанида мемонад. Занг бизанед, марҳамат биёед консултатсия барои волос часпондан, яъне мӯи часпондан, марҳамат метавонед биёед мӯи сар бегем, мӯи сар мечаспонем ва консултатсия дар марҳамат биёед иштирок кунед. Специалистҳо масалан специалистҳои дараҷаи олӣ мӯи сар мечаспонанд, эффектиш ҳаст, марҳамат биёед хизмат мерасонем. Дӯстон азиз, ҳамавақт видеое ки мо мекунем ин видео мисол ҳақиқат дорад. Масалан барои ки стоматология, барои дигар чизо ки гуфтастем, ин чизо ҳама ҳақиқат дорад. Дорем консультация кунем, надорем, чунки бардорон мо шумо бинанд, масалан биёед хидмат шумо расонем. Дӯстон азиз, мо билет эълон карда будем барои 2300 нафар. 2300 нафар касе ки аз мо билет мехарад, марҳамат биёед то ба туша бепул мекунем, вақте ба сара мо кушодем. Инҷо масалан клиникаи мисол одамон ҳаст ки масалан моро спонсировать мекунанд, мо инҷо кор кардем. Мо ҳамчун як коргарем. Касоне ки аз мо билет мехаранд, талабҳо барои ва ҳаст, барои то ба то бепулай. Ин ваъдаи мо аст. Шумо оли дар видеои оянда здания мебинед ки масалан шумо здания масалан просто хоб рафтаста. Ин бародаро дар видео нигоҳ мекунед, гиря ва нола дар ҳар ҷо масалан тобат ин вай дар кошмай. Масалан ин ҳамин шуморо бояд мегирем, кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем. Ягон ҷои фанду фиребише ин барои ҳамчун рея ин корои реальне. Барои ҳамин дӯстон азиз дастгирӣ кунем, кӯмак кунем. Канал ахай пешравӣ шава хубай. Масалан илтимос бародарон азиз дар комментария биё гапои хуб нависед, гапои қабеҳ нависед. Ман муроҷиат дорам ба он нафароне ки масалан як хел одамое ки медонанд дар комментария гапои безеб менависанд, ҳар хел гапо менависанд ва фикрам ки ҷои касон нестад. Клиника иҷа ҷои мақсад ман неста ки масалан биё любойша бепул хадмат кунам. Барои ки ай хидмат мешид, любойш меомад хидмат доша бепул мекунад. Лекин аз сабаби ки ҷои хидмат неста, дар тури сари ман калонтар ки аст, ман ҳеҷ кор карда намекунам. Барои ҳамин шумо моро бифаҳмед. Хай бо бармегардем ба саволи мисол гапи аввала. Иҷа масалан ҳозир присадка волоса масалан дар дигар давлатҳои Турсия бачаҳо мерафта мекунанд. Ин ака ҳозир мо кушодаки шудаги ҳастем, марҳамат биёед хидматро мерасонем, вале масъалаи нарх набош, илтимос биёед анҷа масалан администратсия неста истодаги аст. Масалан ҷа шумо мепурсед нарх набошад, чанд масалан вобаста ҳамун ҷое ки чанд ҳамун надорад, ҳамун базавист нарх набошад. ҳамеша тавсияти хонавод бошед, худо нигаҳбон бошад. Хуб, саломат бошед дӯстон азиз.